салом мухлисони барселона ва канали барса тиҷи. Инак дастаи дустуршаи мо пагоҳ аниқтараш 20 август бозии дуюми худро дар ла лигаи испания баргузор мекунад. болои ҳама камбудиҳои ҷойдошта акун рафиняро дар ҳамла ва араухоро дар ҳимоя намебинем. ана хавӣ бошад давоми бозӣ дар техзонаи барселона қарор нахоҳад гирифт. бо ҳамаи ҳамин мушкилиҳо навори имрӯзаро оғоз мекунем, вале пеш аз он обуна шуда лайк зери ин навор гузоштанро фаромӯш насозед. барои дастгириятон сипосгузорем. дӯстон, 20 август барселона бо Кадис дар хонаи худ бозӣ анҷом медиҳад. новобаста аз талафот дар ҳайати барселона, каталониҳо ҳатман дар ин дидор 3 имтиёзро ба даст овардан мехоҳанд. шумо натиҷаи бозиро чӣ хел мебинед? тамошои ин ва дигар рақобатҳои футболиро бо хизматрасониҳои ширкати 1x ҷолибу диданӣ гардонед. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз ҳама бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barca. силкаи бозӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. сутуни устувори барса дарвозабон Тер Штеген, ки мавсими гузашта натиҷаҳои рекордиро дар ла лига нишон дода буд, мехоҳад ки карьераашро дар барселона ба итмом расонад. яъне Тер Штеген ва барселона ба мувофиқа расидаанд ки шартномаи Тер Штеген то ба соли 2028 дароз карда шавад. Тер Штеген яке аз капитанҳои даста ба ҳисоб меравад ва барои намуна будан ба дигарон розӣ шудааст ки аз қисми зиёди маоши худ даст кашад, то ба барселона кӯмак кунад ки ба фонди музди маоши футболбозон дар ла лига мувофиқ бошанд. низ оиди тамдиди ҳамкорӣ бо дарвозабони олмонӣ хабарҳо баромада буданд ва акнун бошад тарафҳо омодаанд ки бо розигии тарафайн ин корро кунанд. ёдовар мешавем ки Тер Штеген соли 2014 ба барселона шомил шуда буд ва то ин дам чандин дастовардҳои муҳимро дар ҳайати каталониҳо соҳиб шудааст. ба Тер Штеген дар оянда барор хоҳонем. барселона дар робита ба иҷора гирифтани Жоао Феликс дар гуфтушунид бо Атлетико Мадрид комёб шуда истодааст. хабари мазкурро инсайдери машҳур Ҷанлука Ди Мартсио тасдиқ мекунад. ҳамлагари 23сола нимаи дуюми мавсими гузаштаро ба таври иҷора дар дастаи Челси гузаронида буд ва дар 16 бозии Премер-лига 4 гол тавонистааст ба номаш муҳр занад. қайд карда мешавад ки дар сурати тарки дубораи Атлетико кардан, Жоао танҳо дар барселона баромад кардан мехоҳад. барои ин ҳатто Феликс то охирин рӯзи равзанаи трансферӣ интизор хоҳад шуд. Атлетико барои иҷораи Феликс 16 миллион евро талаб дорад, вале метавонад ки ба гузариш дар сурати пардохти пурраи маоши футболбоз аз ҷониби Барса розигӣ диҳанд. Жоао бошад дар навбати худ розӣ аст ки барои барселона шуда аз даромадҳои худ даст кашад. хави пресс-конференсияи пеш аз бозӣ бо Кадисро 2 рӯз пеш аз рақобат гузаронид, чунки барселона тамрини охирини худро бо дарҳои баста баргузор намуд. ҳадаф ин буд ки даста дар бозии аввали хонагиаш тавонад ки натиҷаи дилхоҳро ба даст орад. даста дар ҳолати хуб қарор дорад. тамринҳоро ба таври интенсивӣ гузаронидем ки Кадисро ҳайрон кунем. дастаи рақиб бо схемаи 4-4-2 бозӣ мекунад. онҳо бештар ҳимоя мекунанд, вале мо кӯшиш мекунем формаи беҳтарини худро нишон диҳем. барса ҳамкориро бо алеманӣ қатъ мекунад. мо бо ӯ ҳамкории олӣ доштем. оиди Деку мегӯянд ки ман бо ӯ муносибати бад дорам, вале ин дурӯғ аст. аз замони ҳамдаста буданамон бо ӯ муносибати хуб доштем. оиди харидҳои ояндаи даста чизе гуфта наметавонам. шуъбаи варзишии даста варианти муносибро интихоб хоҳад кард. ман дар бозии дар пешистода иҷозаи иштирок надорам, вале мо бояд қоидаҳоро риоя кунем. акнун бояд эҳсосотро ҳам бештар идора кард ва ба даста диққати калон дод. араухо ҷароҳат дорад ва кай ба майдон баромадани ӯ аз эҳсосоти худаш вобастагӣ хоҳад дошт. ӯ дар тамринҳо ҷароҳат бардошт ва мо бояд кӯшиш кунем ки чунин ҳолатҳо каман дар кам ба вуқӯъ оянд. ҳадафи даста дар мавсими нав футболи сифатан беҳтарро нишон додан аст. барои ин албатта вақт лозим аст, вале ба гуфтаи хави онҳо мехоҳанд ки мисли бозии суперҷом муқобили Реал Мадрид ҳамеша омодаи рақобат кардан бошанд. ба ҳамин тамом дӯстон пайгири канали мо бимонед ва аз хабарҳои дастаи барселона сари вақт огаҳӣ пайдо кунед.